салом алейкум дӯстони азиз, як ду минута видеоброшени ба ҳамун шаҳрвандое ки имрӯз аз номи давлати исломӣ ба ном как игил, терроризм запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, кроме Европа и Америка. Шумо мара гӯш кунед. ранги ман кушод ошкор гап занед, агар дар ҳаёт мард бошед. ман ду мошин хап ҳастам, дар рӯи экран дидестен, як политики толибо запрещено дар ООН имрӯз зидди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гап задагӣ аст. ман намехоҳам политик лезид кунам, но ман дидесам ҳама хап аст. ӯ дӯстаки задагӣ аст, нами одаме ки дар рӯи экран дидесен. ӯ дӯстша дар як ҷош тела мекунам ки оҷатхона рафта наметавонам. чӣ мегӯям? мо оҷатхона мегӯем ё чӣ мегӯям? гаршок рафта наметавонам. ак маҷбурам имрӯз ки миён мани сахт ба мардум зидди ёшани балоиса барам. ман намегузорам ки ягон гнида именно зидди пешвои миллат ягон ҳарфи ай даҳани ҳаромшон и террористҳоро бибурояд. маҷбурам. то ҳами рӯза кӯшиш кардам ки именно барои политик бояд Исоқу Файюб сухан намегӯяд. но гапое ки охир рожа ира нигоҳ кунед, ин задагиай ман хаб кардан наметавонам. як ҳафтаи дигар, ну гарантитон наметавонам. ба фикр ман як ду рӯз пас ман фикр кардистам ба забони урусӣ гап занам ё ки ба тоҷикӣ. ба фикрам и гӯспандо намефаҳмам ба забони урусӣ. ман ёро ба лавзи хушон гап мезанам. ман намегузорам ки лидери мардимира ягон гап занад. намегузорам. ман ихе гӯспандора тухму торшон мекунам. агар шумо мард бошен, ранги ман кушод ошкор гап занед. маска дар рӯтон накашен. маска дар рӯтон накашен. шумо номусулмоно, ахлоқо, террористҳои асри 21, экстремистҳои асри 21, о одамое ки имрӯз зидди ислом ҳастен шумо. мара хушвақ шумо фаҳмиден. ба фикрам хушвақ мара фаҳмиден. шумо мусор ҳастен. бояд шуморо қопча кардан дар кор аст, барои ки шумо уже букадесен. скоро увидимся, блядь.